интихобот яке аз рукунҳои асосии низоми демократӣ ва маъракаи муҳими сиёсӣ мебошад, ки иштироки фаъолонаи шаҳрвандонро дар идораи давлат таъмин мекунад. Барои дар сатҳи баланд ва ба таври шаффоф баргузор намудани интихоботи даъвати нави вакилон ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ дар шаҳри Левакан тамоми участкаҳои интихоботӣ мувофиқи талаботи Комиссияи марказии интихобот ва райпурсии Ҷумҳурии Тоҷикистон пурра омода гардида, дар ҳар як участка рӯйхати интихобкунандагон тартиб дода шуда, шароити лозима фароҳам оварда шудааст. барои иштироки фаъолонаи шаҳрвандон дар ин чорабинии муҳими сиёсӣ тибқи нақшаи Комиссияи марказии интихобот ва райпурсии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳавзаи интихоботии 14 дар шаҳр ва деҳоти он мулоқоти номзадҳо аз ҳизбҳои сиёсӣ ба вакили маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқи шаҳри Левакан идома дорад. дар доираи ин тадбир таҳти унвони барои пешрафт ва садоқати халқи Тоҷикистон вохӯрии номзадҳо аз ҳизби халқии демократии Тоҷикистон бо интихобкунандагон баргузор гардид. дар чорабинии мазкур масъулини ҳавзаи интихоботии 14 оид ба интихоби номзадҳо ба вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳр баромад карда таъкид доштанд, ки роҳандозӣ гардидани ин тадбир барои шиносоӣ бо барномаи пеш аз интихоботии номзадҳо мусоидат мекунад. номзадҳо ба вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Левакан дар мулоқот бо сокинони марказ ва деҳоти шаҳр оид ба муҳтавои барномаи пеш аз интихоботии хеш баромад намуданд. тавре гуфта шуд, дар идома аз ташкили чунин чорабиниҳо масъулин иқдом гирифтанд, ки дар шаҳр интихоботи даъвати нави вакилон ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқро дар доираи риояи муқаррароти қонуни конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихобот сатҳи баланд доир ва иштироки пурраи сокинонро барои пешрафту шукуфоии кишвар дар он таъмин намоянд.